салом бинандаи гиромӣ, имрӯз ҷумъа 24 январ аст. Соат ба вақти шаҳри Прага расода. Ҳоло нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. Барнома соати расо 5 бо вақти душанбе дар канали Озоди видео мустақим нашр мешавад ва сабти онро ҳам метавонед онҷо бубинед. вазирронро иваз кардан тағйирот идома дорад. Имрӯз бо фармони президенти Тоҷикистон Нуриддин Саид вазири маориф ва илм аз мақомаш барканор шудааст. Абдулфаттоҳ Шарифзода сухангӯи раис ҷумҳури Тоҷикистон ба радио Озодӣ гуфт, бо фармони дигари президент Нуриддин Саид раиси кумитаи телевизион ва радио таъин шуд. ӯ дар ин мақом Маҳмад Саид Шоҳиёнро иваз кардааст. ҳамчунин дар вазорату сохторҳои дигари кишвар аз ҷумла вазорати фарҳангу корҳои дохила дигаргуниҳои кадрӣ ба амал омаданд ки тафсилотро дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. зимнан имрӯз интизор меравад дар ҷаласаи парлумон маълум шавад ки Юсуф Раҳмон додситони кулли Тоҷикистон дар вазифааш боқӣ мемонад ва ё ӯро ҳам иваз мекунад. кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон аз ширкатҳои сайёҳии кишвар хост ки аз ташкили сафари шаҳрвандон ба Чин худдорӣ варзанд. ин дастури кумита бо талаби вазорати тандурустии Тоҷикистон ва дар пайи хуруҷи коронавирус дар Чин ва мушоҳидаи ин маризӣ дар бархе аз шаҳрҳои ин кишвар дода шудааст. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон дар паёми ҳушдории худ ҳамчунин ба фурудгоҳи байналмилалӣ ва хатсайрҳои заминиву ниҳодҳои дигар тамос гирифта ин масъаларо дар миён гузоштааст. бояд гуфт шумораи қурбониёни ин вирус афзоиш меёбад ва дар байни аҳолии Тоҷикистон низ нигарониҳо ва овозаҳои зиёдеро ба бор овардааст. дар ин мавзӯъ дар барномаи имрӯз суҳбат хоҳем кард. як модар иддао дорад ки писари 23-солаашро 2 моҳи пеш ба хидмати ҳарбӣ бурданд ва ҳоло пурра аз гап мондасту касеро намешиносад. волидон мегӯянд Иброҳим Ниёзовро, ки барои кор дар як оркестри ҳарбӣ ҳуҷҷат супурда буд, ба ҷои кор қабул ва бо роҳи фиреб ба артиш фиристодаанд. ҳоло ӯ ба беморхонаи рӯҳӣ афтодааст. дар ҳамин ҳол вазорати дифоъ дар посухи расмӣ ба наздикони ин ҷавон навиштааст ки нисбати сарбоз Иброҳим Ниёзов барои муносибати дағалонааш ба кормандони комиссарияти шаҳри Нав чораҳои қатъӣ андешида мешавад. дар барномаи хабарӣ дар бораи тақдири ин сарбоз гузориш хоҳем дод. ҳамчунин гузорише дорем аз ҷануби Тоҷикистон, дақиқтараш аз ноҳияи Фархор. чанд хонаводаи як бинои истиқоматӣ аз он шикоят доранд ки ҳамсояҳои табақаи аввал зиндагиро барояшон мушкил карданд. баҳс сари чӣ меравад? дар барномаи хабарӣ метавонед тамошо кунед. физикдон ва кайҳоншиноси маъруфи тоҷик Хурсанд Ибодинов шаби 23 январ дар синни 76-солагӣ бар асари беморӣ дар шаҳри Душанбе даргузашт. маросими ҷанозаи Ибодинов имрӯз дар масҷиди маъруф ба Холмашраби маҳаллаи 1 Советскии Душанбе доир мешавад. Ибодинов аз олимони шинохтаи илмҳои физика ва математика дар кишвар буд. ӯ барои чандин сол дар мақоми директори пажӯҳишгоҳи астрофизикаи Академияи илмҳои Тоҷикистон кор кардааст. бинандаи арҷманд ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook одноклассники ҳамроҳӣ кунед.